Ассалому алейкум ба ҳама мардами тоҷик, ба ҳама мардами муҳоҷир, ҳама нафарое ки видеоро тамошо дорен. Ҳаматонда ҳурмат, раҳмат барои дастгирӣ, барои комментариҳои хуб, барои бовар карда билет гирифтан. Дар аэропорти Домодедово қарор дорем. Хостем барои ҳамин бедокументҳо камтарак сухан кунем ки мисол ай пештарада бо камтарак проверка сахтар шудеста. Даже ай ҳама даромадгоҳе ки через ДМ парковка медроя ҳамҷодам истодагӣ будан, документ пурсидаги будан. Ҳамара не як ҳамара неу я 50% бугем документ мепурсан. Мақсад одамои бедокумента ми Жуковский хубтара шерметова ки дар ҳар як видео мегум. Мисол эҳтиёт хубтара ҳамин сари 4 бародар зан зад, ҳатто мақсад мега документ доштем, регистратсия доштем, ҳама доштем, штраф надоштем, депортшон кардем ҳамин Москва да бадан. Мисол ки хеле нигоҳ мекунам мигрант зиёди бачид документора депорт мекунан. Аэропорти Домодедово мисол имрӯз рейси куло буд, и хоҳарда ҳамин рӯза худаш барои ҳамин рӯза бигем вақти регистратсия сар шудан билетша гирифтем. 7500 омад, регистратсия гузашт ва иншаллоҳ ки парвоз мекуна меравад кулоб. Тоист Somon Air тест пурсида, тест напурсидак. Иншаллоҳ барои кӯдакҳо, одамое ки меган кӯдак дорем, самолёти Somon Air хубтара, мисол арзонтар меғалта чемай Урал Ютер 75% ҳисоб мекуна, Somon Air арзонтара. Баъд дар ҳар як видео ман мегум ки барои даромадан мисол акай Фарухам нишон дода будам, документ надошта боша иншаллоҳ медрора. Барои одамое ки вазурашени мисол гирифтаниан ҳастаи шиносо иншаллоҳ занг мезане. Ва барои боррӯӣ кардан паноҳи Аллоҳ боше, бо хай ҳаракат мекунем ки видеои нав, хабарои нав расонем. Боше ҳаматон.